ассалому алайкум дӯстони азиз. дар деҳаи ёрӣ қарор дорам, дар зодгоҳи паҳлавонон бо номи Исматуллову Иззатулло, Муродбек ва дигару дигар паҳлавонҳо. ҳамин ҷо бо бародари азиз Исматулло ва Иззатулло хелоҳо суҳбат кардем дар бораи барномае ки дер интизораш будед. намедонам дар баҳорон гирем, дар зимистон гирем ки ҳарчи зудтар шумо тамошо карда бошед, инро маслиҳат кардаву пешниҳоди шумо хоҳем кард. аммо ба сами шумо мерасонам ки рӯзи шанбе 21 декабри соли 2024 дар деҳаи чорбоғи ҷамоати деҳоти Косатарош бозии бузкашӣ баргузор мегардад. якояки аспдорону аспбозон, мухлисон ва паҳлавононро ба ҳамин бозӣ мо даъват мекунем. насиб агар карда бошаду парвардигор хоста бошад, мо ҳам қадам ранҷа хоҳем кард ва хизмат мекунем барои якояки шумо. дар деҳаи ёрӣ барои наворгирии маърака омадагӣ ҳастам. аз тамоми тӯйдорон миннатдор ҳастам ки барои мо бовар кардаву маъракаҳои худро месупоранд.